салом бинандагони азиз, дар нашри навбатии барномаи навиди 7 рӯз аз студияи RTJ муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҳафтаи охири Тоҷикистонро манзури шумо мегардонем. Идибеки Саид ҳастам ва шуморо дар ин барнома ҳамроҳӣ мекунам. Си Ҷинпин, президенти ҷумҳурии мардумии Чин, шоми 4 июл ба Тоҷикистон омад. Эмомалӣ Раҳмонро дар фурудгоҳи Душанбе бо шукӯҳ пешвоз гирифт. Тибқи иттилои пешакие ки мақомот эълон карда буданд, дар доираи сафари Си Ҷинпин як қатор мулоқотҳо миёни ҳайатҳои Тоҷикистону Чин баргузор мегардад. Мақомот хабар доданд ки биноҳои нави ҳукумат ва парлумони Тоҷикистон низ бо иштироки Эмомалӣ Раҳмон ва Си Ҷинпин шоми имрӯз 5 июл кушода мешавад. Биноҳои нави ҳукумат ва парлумони Тоҷикистон бо маблағгузории Чин бо маблағи 1.5 миллиард юан ё тақрибан $200 млн сохта шудааст. Гуфта мешавад ки ин маблағҳо кӯмаки бебозгашти Чин барои Тоҷикистон аст. Дар доираи сафари Си Ҷинпин дар Душанбе ҳаракати нақлиёт дар баъзе кӯчаву хиёбонҳо маҳдуд шуда, калонтарин марказҳои савдо аз ҷумла бозорҳои Корвон-Кушониён ва маркази савдои Садбар таътил доранд. Инчунин раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе хабар дод ки бо сабабҳои узрнок имрӯз дар масҷиди ба номи Ҳоҷи Яъқуб ё масҷиди марказӣ намози ҷумъа баргузор намешавад ва аз шаҳрвандон даъват кард то намозро дар масҷидҳои дигар адо намоянд. Анҷоми сафари Си Ҷинпин рӯзи 6 июл дар назар аст. давоми ҳафтаи равон дар кишвар чанд садамаи нақлиётӣ мудҳиш рух дод. Аз ҷумла 7 нафар дар пайи як садамаи нақлиётӣ дар шаҳри Кӯллоб ба ҳалокат расиданд. вазорати корҳои дохилӣ хабар дод ки 4 нафари онҳо аз ҷумла 3 кӯдак аъзои як оила буданд ва ҳодиса 27 июни соли 2024 дар деҳаи офтобиқои шаҳри Кӯллоб рух дода буд. ронандаи 27-солаи автомошини Opel Astra Бобоҷон Зоиров аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомошини дигари Opel Astra ки ҷавони 23-сола Умарҷон Латифов идора мекард бархӯрдааст. Ба иттилои вазорати корҳои дохилӣ дар пайи ҳодиса Умарҷон Латифови 23-сола ҳамроҳ бо 5 мусофираш ҷавони 25-сола ва як зани 38-сола бо 3 фарзанди 15 ва 13 солааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. мусофири дигари ин мошин ҷавони 18 сола дар беморхона ба ҳалокат расидааст. ҳамаи фавтидагон сокинони ноҳияи Муъминобод буданд. ронандаи автомошини дигар бо 3 мусофираш ҷароҳат бардошта дар беморхона бистарӣ гардиданд. инчунин дар 2 садамаи маргбори нақлиётии рӯзи 2 июл 8 нафар ба ҳалокат расиданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода хабар дод ки нисфи рӯзи 2 июл дар километри 50-уми роҳи Душанбе-Хуҷанд автомошине ки аз шаҳри Хуҷанд ба самти Душанбе ҳаракат мекард ба мошини боркаши тамғаи КамАЗ бармехӯрад. дар натиҷа 3 шаҳрванди Ӯзбекистон, 2 мард ва 1 зан дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. ронанда Бойгитов Нурмаҳмади 60 сола сокини вилояти Фарғонаи Ӯзбекистон будааст. кумита барои расонидани ин иттилоъ ва муайян кардани шахсияти мусофирони дигар ба вазорати ҳолатҳои фавқулодаи Ӯзбекистон муроҷиат кардааст. ҷасади ҳалокшудагонро ба кормандони милитсия супориданд. садамаи фоҷиабори дуюм дар қаламрави ноҳияи Айнӣ пас аз нисфирӯзии ҳамон рӯз дар роҳи Айнӣ Мастчои Кӯҳӣ дар наздикии деҳаи Шаватки Поён рух додааст. автомошинаро ки як сокини 32-солаи деҳаи Шаватки Поён идора мекард ба як ҷарри умқаш 450 метр сарозер шуд. ба иттилои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ронанда ва мусофирони ин мошин ҳамсар ва 3 фарзанди 2, 5 ва 7 солаи ин оила дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. шаби 1 июл дар бозори ноҳияи Ҷайҳун тақрибан соати 22:40 сӯхтор сар зад. фурӯшандаҳо мегӯянд аксарияти онҳо бо сабаби баланд будани алангаи оташ ва роҳ наёфтан ба дохили бозор натавонистанд молу маҳсулоташонро аз коми оташ раҳо созанд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар дод ки сабаби сӯхтор расиши ноқилҳо буд. ба иттилои ин ниҳод ҳеҷ кас зарари ҷисмонӣ надид ва талафоти ҷонӣ ҳам ба қайд гирифта нашудааст. ҳаҷми зарар бошад муайян карда мешавад. дар ҳамин ҳол аз беморхонаи марказии ноҳияи Ҷайҳун ба ёсомонаи RTJ хабар доданд ки он шаб шӯъбаҳои эҳёгарӣ ва амрози даруниро барои ҳолатҳои эҳтимолӣ омода карда буданд. манбаъ афзуд ки 4 нафар, 3 фурӯшанда ва 1 корманди сӯхторхомӯшкунӣ аз дуди оташ нафасгир шуда баъди 2 соати бистарӣ дар беморхона ва расонидани кӯмаки аввалияи тиббӣ ҷавоб дода шуданд. ба иттилои расонаҳо барои хомӯш кардани оташ 18 мошини сӯхторхомӯшкунӣ сафарбар гардидааст. гуфта мешавад онҳо давоми бештар аз 2 соат сӯхторро хомӯш карданд. аз мақомоти ноҳияи Ҷайҳун хабар доданд ки барои муайян кардани сабабҳои сӯхтор ва ҳаҷми зарари расида гурӯҳи корӣ ташкил шудааст. солҳои охир оташ гирифтани бозорҳо дар минтақаҳои гуногуни кишвар зиёд мушоҳида мешавад. аввали моҳи марти соли равон дар фурӯшгоҳи шаҳлои шаҳри Бохтар низ сӯхтор зар зад ки чанде аз савдогарони он зарари молӣ диданд.
зиёда аз 500 муҳоҷир аз қаламрави Хабаровски Русия ихроҷ шуданд. давоми соли равон аз минтақаи Хабаровски Русия 512 муҳоҷир бо гумони будубоши ғайриқонунӣ вайрон намудани қонунҳои муҳоҷират аз Русия ихроҷ шуданд. маълум нест ки миёни ихроҷшудагон чанд нафарашон аз Тоҷикистонанд. дар Русия рейдҳо, таъқибу боздошт ва фишор нисбати муҳоҷирон идома дорад. вақтҳои охир муҳоҷирони тоҷик аз тафтиши дуруд дароз дар фурудгоҳҳо ва гузаргоҳҳои марзӣ шикоят мекунанд. пас аз ҳамлаи террористӣ дар Крокус Сити Холл ки дар содир кардани он чанд шаҳрванди Тоҷикистон гумонбар дониста мешаванд, садҳо муҳоҷири тоҷик дар бархе аз фурудгоҳҳои Русия чанд соата мавриди тафтиш қарор гирифта ба бисёре аз онҳо иҷозаи вуруд надоданд ва онҳо ба Тоҷикистон баргардонида шуданд. моҳи майи соли ҷорӣ вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ба шаҳрвандон тавсия дода буд ки муваққатан аз сафар ба Русия худдорӣ кунанд. дар Тоҷикистон шуруъ аз 1 июл маоши кормандони соҳаҳои буҷетӣ, нафақа ва стипендияҳо аз 30% то 40% баланд бардошта шуд. дар ин бора фармони президент 9 январ ба имзо расида буд. тибқи ин фармон маоши хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар кормандони онҳо аз 1 январ зиёд шуда буд. акнун аз 1 июл маоши кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои соҳаи маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва ташкилотҳои дигари буҷетӣ ва стипендия ба андозаи 40% ва нафақаҳои суғуртавии иҷтимоӣ ва меҳнатӣ ба андозаи 30% зиёд карда мешавад. инчунин маоши ҳадди аққал 800 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда мешавад ки то ин вақт 600 сомонӣ буд. ҳукумати Тоҷикистон чанд соли охир маоши кормандони соҳаҳои буҷетиро баланд мебардорад, вале сокинони кишвар мегӯянд ки дар баробари баланд шудани нархи маҳсулотҳои ниёзи аввалия ва дигар ашёҳои зарурӣ баланд шудани маошро эҳсос намекунанд. барномаи навиди 7 рӯз буд. муҳимтарин хабарҳои Тоҷикистонро бо сарфи ками вақт аз сомонаи мо ЮрТJ ва саҳифаҳои он дар Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, ВКонтакте пайгирӣ намоед. хайр.